ҳамасола ярмаркаи лавозимоти мактабӣ дар назди китобхонаи оммавии вилояти Тошхоҷаи Асирӣ баргузор мегардад. Дар ярмаркаи мазкур лавозимотҳои зарурӣ барои хониши нави таҳсил бо нархи нисбатан арзон ба фурӯш гузошта шуда истодааст. Имсол нархи маводҳо назар аз соли гузашта гаронтар мебошад. Шаҳноза Домуллоева истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд буда соҳиби 2 фарзанд мебошад. ӯ иброз намуд, ки он шахсоне ки соҳиби 2 ё 3 фарзанд ҳастанд, барои харидорӣ намудани лавозимоти мактабӣ ки сол аз сол гарон шуда истодааст, азият мекашанд. Зинрӯ қисм ашхоси хонишро харидорӣ менамоянд. Барои фарзандам ба ярмарки ва мактабӣ харидан омадагимам. Дафтар, ручка, папка, қаламонак, қалампачка, албом, ҳамаи чизҳоро мехарид. Нархаш барои шумо чӣ гуна аст? Имрӯз дар ярмарка шумо чанд омӯзед? Нархаш бозор ба нигоҳ кардагинда инҷа фарқ мекунад. Арзонтар. Як ҷуздон аз 160 сомонӣ то 250 сомонӣ, дафтар аз 60 дирам то 1 сомонӣ, қаламдон аз 15 то 25 сомониро дар бар мегирад. Барои синфҳои якум тамоми лавозимоти мактабӣ ба монанди қаламу хомаю ҷуздон ва дигар ашёи зарурӣ ба ғайр аз китобу либосу пойафзол ба ҳисоби миёна 400-500 сомонӣ сарф мешавад. Аз дин Аббос моҳ ярмарка кушода шуд бо қарори раиси шаҳр. Ярмарка назар аз бозорҳо арзонтар. Якумаш. Дуюмаш он чи ки мондаҳай ҳамаша то охириша мактабача ғайр аз сири либос ҳамаша гирифта метавонанд анҷа бо нархи арзон. Дафтаромо арзон назар ба дигҷоҳо точка мекунад ва қимат. Инемо чунки компактни мо солаш ки мефурӯшем, инемо нархи мо стабилни яхи. Маҳсулот аз Русия, аз Чин, камтараш аз Ӯзбекистон. Маҳсулот, лекин он чи ки мо мебиёрем, халқи мо ҳам қимат не, ҳам сони нархи дастрас, бо сифаташ нағзаш. Дар ярмарка барои харидорӣ намудани ашёи хониш аз ҳама шаҳру ноҳияҳо меоянд. Дар намоиш зиёда аз 10 дӯконҳои фурӯшӣ барои харидорон пешкаш карда шуда истодааст. Лавозимоти мактабӣ истеҳсоли Ӯзбекистон ва аксарияташ аз Русия мебошад.